ба хотири арҷгузорӣ ва мақоми байналмилалӣ гирифтани наврӯзи аҷам имрӯзҳо дар саросари кишвар мусобиқаҳои мухталифи варзишӣ дар ҳоли баргузорист. Федератсияи таҷмаф варзишгарони дар се синни сол бударо ба чемпионати кушоди шаҳри Душанбе даъват намуд. Дар расми ифтитоҳи мусобиқаи номбурда намояндагони кумитаи кор бо ҷавонон, раиси федератсияи шаҳрӣ ва дигар меҳмонони фахрӣ ҳузур доштанд. гуфта шуд ки дар кӯтоҳтарин фурсат миёни чандин давлатҳои олам мақоми ифтихориро касб кардани федератсияи миллӣ аз тарзи дуруст ба роҳ мондани ин ришта дарак медиҳад. Пас аз садо додани суруди тақдирсозии миллат, варзишгарон як ба ду ҳашкунҷаи дар майдон гузошташуда ворид мегаштанд. маҳорати баланд, дасту бозии рустамона, сару либоси ягона, пахши мустақим аз ду ҳашкунҷа, атрофи ҳашкунҷаҳо ҳатто сухане ҳам нест. хулас, ҳама дар сатҳи олӣ. тартибе ки дар мо гузошта шудааст, тартиби корбарӣ аз тарафи раиси федератсияи санъати мурибои нефта Таврон Ҷуғаев дар тамоми самтҳо, дар тамоми паҳлӯҳо федератсия ҳамкории худро дар тамоми масъалаҳо мебинад. ҳамин аст ки диққати намояндагони Чинро ҷалб сохтааст ва онҳо пеши худ мақсад гузоштанд ки ин ҳама ҳашоматро бо чашми сар аз наздик бубинанд. мусобиқа дар сатҳи бениҳоят баланд роҳандозӣ карда шудааст ва варзишгарон низ маҳорати баланд нишон медиҳанд. ман худ дар ҳамин соҳа кору фаъолият менамоям. мехоҳам размикорони тоҷикро барои таҷрибаи бештар касб намудан ба кишвари худамон даъват кунам. ман аз чашмони варзишгарони тоҷик алангаи истеъдодро эҳсос намудам. гуфта метавонам ки дар оянда онҳо дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ба дастовардҳои баланд даст меёбанд ва ба Тоҷикистон дар ин ҷодда барору комёбӣ хоҳонам. солимии варзишгарон яке аз ӯҳдадориҳои аввалин дараҷаи федератсияи таҷмаф буд ва мемонад, ки барои риоя намудани ин вазифа як қатор нақшаҳо амалӣ мегарданд. рақобатҳо бошанд дар доираи мусобиқаи кушоди шаҳри Душанбе оид ба санъати муҳорибаҳои омехта давоми 3 рӯз миёни синну соли 16-17, 17-18 ва аз 18 сола боло ҷараён гирифт. пайваста баргузор намудани ин гуна мусобиқаҳо низ фоли нек аст, чаро ки беҳтаринҳоро муайян месозаду ба дигарон таҷрибаеза менамояд. марҳилаи финалии сабқатҳо ки ба рӯзи сеюми мусобиқа рост меомад, федератсияи таҷмаф барои рӯҳбаланд намудани варзишгарон дуюмин чеҳрае ки роҳи худро ба ширкати бонуфузи UFC кушодааст, Лоиқ Раҷабовро ба ҳайси меҳмони фахрӣ ба толори қасри теннис даъват намуд. раҳмати калон боз як бори дигар барои кумитаи варзиш, барои роҳбарияти таҷмаф, барои ҳама, барои одамое ки саҳми худро барои ободии ватанамон, барои кишварамон мегзаранд, барои ҳамаашон раҳмати калон мегӯям ки то ин дараҷаро мо омадем. иншоаллоҳ бо ин хел шахсон мо метавонем ки оянда боз ҳам болотар равем. нафароне ки дар чемпионати ҷаҳони Сербия ба гирифтани мақомҳои ифтихорӣ даст ёфтанд, аз ҷониби федератсия сазовори маблағҳои пулӣ аз 10 то 50 ҳазор сомонӣ гардиданд. пас аз гузораи вақт беҳтаринҳо ба рӯи педестал мебаромаданду ҷом, медал ва маблағҳои пулиро соҳиб мешуданд.